Аллакай подписчикои ман медонанд ки ман мидови торта беҳад нағз мебинам. духтарако нигоҳ кунед, инами мидови торти шоколаднивиша хурдагӣ набудам. инами хоҳаракда дархост кардам, даррав омода карда, равон карда, ёзи мебарем, ма шумода нишон метам. ҳам қабуш хушрӯ ина ай духтарак чанд шиносои ман мегирифтиян, ҳамаро таъриф кардан ки и духтарак беҳад ҳамихе пазандаи моҳирай, беҳад кондитери хубайда, ҳамаи чиро пухта метавона гуфтан. ина нигоҳ кунед, торти мидови бега заказ кардам шоколадниви, анабад инаи хел трюфел. ино духтаро медонед, ман хелира қанағз намебинам рости гап, не ки айра чашидам қа хушрӯвай. ина ошиқи анами хел трюфелои бамаза инами хоҳарам шидам. марамад шумодам дар кор боша, ҳар рӯз пухтупаз дорад духтар, ҳар рӯз шириниву торту самбусаву дигар чи дора. каседа дар корай нависен дара ва